Саломи дуруд ба подписчикони шабакаи Павлония Тоҷикистон. Ана имрӯз барои именно подписчикон, яъне ки касе ки меҳмон бошада, як аксияи нава сар метем. Аксия бахшида мешавад ба қаламчаҳо. Касе ки дар ин қаламчаи ё неш задагиш ё простоиш дар кор бошад, аксия сар метем. Мақсад касе ки то ҳамин 1 январа касе ки қабул мақсад заказ мекунад ё ки тайёр карданияи мақсад 50 дона, яъне ки 500 дона қаламча заказ кунад ё заказ кунанд, 100 та партоф мешавад. 1000 дона заказ кунанд, 200 дона партоф тишкичи касе ки ҳамин заказ карагиай то якума успеҳ мекунад, ҳамиқа аксия кичи мефурӯшем. Плюс доруш, тарзи дору кардан, чихе неш мезанад, ҳамаша чихе ягон муста чӣ мекунанд, тайёр мекунанд, ҳамаша 100% мефаҳмонем. Ҳамин ватсапшонда видеошо мепартем.